ҳанамин паҳлавони қавиҷуса Темурҷон Раҳимов тавонист ки нишони биринҷиро ба гардан овезон кунад дар муқобили паҳлавонони қавие ки дар вазни ҷамъи 100 кило аст. ин кори саҳлу осон аст. Тимур Раҳимов ба ин қисматҳо омада ман боварӣ доштам ки ба нишонаҳои болотар ҳам арзишманд дорад. Темурҷон, муборак шавад ва ин пирӯзие ки аввалин бор мусоҳиба анҷом медиҳем. Барои кулли мардуми тоҷик интизор аст аз шумо сухан. Марамат. Сараввал миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ки мо варзишгаронро ва варзиши тоҷикро пайваста дастгирӣ мекунанд ва раиси федератсияи ҷудои мамлакат муҳтарам Исмоил Маҳмадзоӣ ки моро пайваста сафарбар мекунанд, дастгирӣ мекунанд, ҳамавақт дар бари мо ҳастанд ва тамоми